махатма ганди ки аст медонед? махатма ганди яке аз фаъолони ҳиндустон аст ки барои озод кардани ҳиндустон аз мустамликаи англия хизматҳои шоён кардааст. фарзанди махатма ганди мегӯяд, мо дар як конфронс будем ва падарамро онҷо овардам ва гуфт соати фалон инҷо шав. ва мошин каме ноҷур буд, ба усто бурдам, онро таъмир кардам, ба кино рафтам. вақте аз кино омадам назди падарам, аз вақти гуфтааш ним соат гузашта буд. ва хеле падарам асабӣ менамуд ва гуфт чаро дер кардӣ? гуфтам мошин вайрон шуд. ошуфта шуд ва гуфт ман аз ин ҷо то ба хона пиёда меравам ва бояд ман ҷустуҷӯ кунаму ёбам ки дар куҷо дар тарбияи фарзанд ман хато кардам ки ту ин лаҳза ба ман гапи дурӯғ мегӯӣ. фарзандаш мегӯяд ки он шом он бегоҳ падарам аз ҳамон ҷо то ба хона пиёда оҳиста оҳиста мерафт ва аз пасаш ман оҳиста оҳиста мошин